салом алайкум дӯстони азиз. Стадиони мактаби сеай бозии футбол деҳаи савзи харф бо ҷузовуд бозӣ кардаистай. Бозӣ ба мо имкон нашуд ки ҳамаашро сёнка кунем. Бозӣ 1-1 шидагӣ. Пеш аз ин бозиам буд Сангвор бо Кӯйбеш бозӣ мекард. Ничия шидан 0-0. Иҳози бозӣ кардаистанд бачаҳо. Савзи харф бо ҷузовуд ишам 1-1 шидагӣ ничия. хайна видеоро тамошо кунед, лайк мунед, поделиться кунед видеоро. Хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. Kim Ruma'dayı baçağı? Ruma? Ne, Jackie? Ya sağ ol canım. Sudah asal-asal. Asal-asal.